ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол дар соҳаи нақлиёт ба маблағи умумии 75 миллиард сомонӣ 14 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ мешавад. дар заминаи татбиқи лоиҳаҳои бузург дар соҳаи нақлиёт танҳо соли 2018 сохтмону таҷдиди қариб 200 километр роҳи дохиливу байналмилалӣ ва 45 пул ба анҷом расонида шудааст. идомаи ахбор. боришоти барф ва фаромадани тарма яке аз мушкилоти асосӣ дар роҳҳои баландкӯҳи мамлакат ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо бартараф кардани мушкилоти барфу тармафароӣ дар тамоми шоҳроҳҳои минтақаи баландкӯҳи мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш. ағбаи қарамиқи ноҳияи Лахш аз сатҳи бар дар баландии 2700 метр ҷойгир буда. масофаи ин мавзеи баландкӯҳи шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон шурӯъ аз километри 217 то километри 318 16 километрро ташкил медиҳад. нигоҳубини ин қисмати шоҳроҳ асосан ба зиммаи коргарони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Лахш вобаста буда. дар ин макони сербарфу тармафаро дар фасли зимистон коргарон бо ҷалби 4 адад техникаҳои соҳавӣ инчунин захираи 8 тонна сӯзишворӣ кор карда истоданд то ҳаракати нақлиёти мусофирбару боркашон байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба мушкилӣ дучор нашаванд. чунки ҳамарӯза дар ин масири шоҳроҳи байналмилалии кишварамон рафту омади нақлиёт хеле ҳам зиёд буда. боришоти аз меъёр зиёди барф ва фаромадани тарма ҳар лаҳза метавонад боиси баста шудани роҳи мошингард шавад. соз ягон камбудӣ надорем, рафта омада ҳастем ҳар рӯзаша. дар баробари ин дар бештари рӯзҳои сербарф аз дигар муассисаҳои нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Рашт техникаҳои соҳавӣ ҷалб мегарданд то роҳҳо сари вақт аз барфу тарма тоза карда шаванд. ҳамарӯза бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш ва вазорати нақлиёт аз барф тоза намуда таҳти назорат қарор дорад. ҳолати роҳҳои автомобилгард аз дастгирии соҳа ва фаъолияти бо низоми муассисаҳои нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияҳои Кӯҳистон вобастагии зиёде дорад ки тамоми фасли сол дар ин масири шоҳроҳи байналмилалӣ шурӯъ аз километри 96 то километри 318 ҳудуди ноҳияҳои минтақаи Рашт барои ронандагону мусофирон ягон мушкилӣ эҷод нашавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, Баҳриддини Исмониддин барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лахш. дар ҷамоати деҳоти деҳқонариқ ва зафари ноҳияи Фархор бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ва тадбирҳои дастаҷамъонаи аҳолӣ корҳои ободонӣ, каблизоркунӣ ва таҷдиду навсозии роҳҳо идома дорад. дар деҳаи роҳи нави ҷамоати деҳоти деҳқонариқ дар масофаи 2 километр ва дар деҳаи саховати ҷамоати деҳоти Зафар аллакай ба масофаи 4 километр роҳҳои маҳаллӣ тавассути ҳашари якҷоя сангфарш карда шудааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва омодагиҳо барои сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи нақшаи чорабиниҳо ва вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ дар деҳаи роҳи нав, арча ва гулистони ҷамоати деҳоти деҳқонариқи ноҳияи Фархор сокинон ба ҳашари дастаҷамъона баромада дар беҳтар сохтани вазъи инфрасохтори деҳот, тоза озода намудани муҳити зист, сангфарш кардани роҳҳои маҳаллӣ ва корҳои чароғонкунӣ фаъолона ширкат меварзанд. мо сокинони деҳаи роҳи нави ҷамоати деҳқонариқи ноҳияи Фархор бо ташаббуси соҳибкор Носиров Сафаралӣ иқдом гирифтем ки ҳамин кӯчаҳои деҳаро сангфарш намоем. то имрӯз аллакай мо 2000 метр ҳамин кӯчаҳоро сангфарш намудем ва корҳои чароғонкунии деҳаро ба идмом расонем. дар идомаи чунин корҳои ободонӣ бо саҳми соҳибкорон ва сокинони деҳот аз соби лоиҳаи беҳтар гардонидани таъминоти оби нӯшокӣ аз маркази ҷамоати деҳот то деҳаи роҳи нав хатти оби нӯшокӣ низ кашида шудааст. тибқи нақша аз бунёди 6 иншоот ва беҳтар намудани ҳолати роҳҳо то ҷашни байналмилалии Наврӯз бояд роҳҳои ҳудуди деҳа пурра аз сангфарш ва 3 иншооти соҳибкорӣ мавриди истифода қарор дода шавад. дар деҳаи саховати ҷамоати деҳоти Зафари ноҳия низ бо саҳми соҳибкорон, дастгирии масъулини ҷамоати деҳот
деҳот ва сокинони маҳаллӣ тариқи ҳашари дастаҷамона корҳои ободонӣ ва кабзоркунӣ ва сангфарш кардани роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ идома дорад. طبق نقشه چورابینی جماعت دهوت ظفر با در مسافه 8 کیلومتر راهرو رو سنگفرش کنیم. تا امروز در حدود جماعت دهوت در مسافه 4 کیلومتر راهها سنگفرش کرده شدند. дар ҳашари навбатӣ сокинони деҳаи мазкур дар шафати майдончаи варзишӣ ва муассисаи таҳсилоти миёнави умумии деҳа беш аз 200 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шунонида дар масофаи қариби 1 километр роҳи байни деҳаро сангфарш намуданд. дар доираи вусъати чунин корҳои ободонӣ ки як банди нақша чорабинии мазкур корҳои чароғонкунии деҳот аст, дар ду деҳаи ҳудуди ҷамоат ин иқдом аллакай амалӣ гардида, дар деҳаи саховат бошад роҳи байни деҳа бо паҳнои аз 7 то 8 метр навсозӣ ва сангфарш шуда соҳибкорон корҳои чароғонкунӣ ва минбаъд пардохт намудани ҳаққи истифодаи барқро аз ин ҳисоб бардошт гирифта ният доранд ки рӯзҳои наздик корҳои дар ин самт пешбинишударо пурра ба анҷом расонанд. соли равон дар 5219 хоҷагии кишоварзии шаҳру деҳоти Панҷакен кишоварзон дар майдони 5000 гектар аз технологияи нав ва тухмиҳои серҳосилу ба маҳал мутобиқ картошка истифода намуданд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз шаҳри Панҷакен дар ин хусус. ба даст овардани ҳосили дилхоҳ, кори самаранок ва ҳавасманд шудани деҳқон аз натиҷаи маҳсули заҳмат, тарзи дуруст истифода бурдани замин ва огоҳ будан аз гузарондани корҳои агротехникӣ мебошад. картошкапарварӣ яке аз бахшҳои муҳим ва асосии соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта, таи солҳои охир рушд намуд ва майдони киштии ин намуди зироат дар мамлакат афзоиш ёфт. در سال 2019 به نقشه گرفته شده است که در مقیاس 5000 گکتار همین زراعت اساسی برای استعمال خوراک پرورش کرده یک حاصل با صفت و زیاد گردیدن همین حجم محصولات رو تامین کنیم. با مقصد زیاد کردن حاصلناکی از جانب عالمان و متخصصان بخش سوقدی اکادمی علم‌های کشاورزی کشور در یک جایگی با مسئولان جماعت دهات کشاورزان، راهبران خواجگی‌های دهقانی شهر پنجکند همایش اوید با تکنولوژی پرورش کارتوشکای بروقتی مبارزه بر ضد حشرات‌های ضرررسان کارتوشکا دایر گردید. در آن راهبران خواجگی‌های 14 جماعت دهات شهر پنجکند اشتراک نموده با طرز و اصول‌های کشت بروقتی کارتوشکا آشنا گردیدند. وابسته از شرایط اقلیم، باد و هوا، زمین در شهر پنجکند توصیه داده می‌شود که در همین از 1 فوریه آغاز نموده تا 1 مارت کشتی کارتوشکای بروقتی رو با صفت به انجام رسانیم. اگر سال گذشته کشاورزان شهر پنجکند در میدان 3101 گکتار کارتوشکا کشت نموده، از 1 گکتار زمین 171 و از 5 سنتنر حاصل کارتوشکا به دست آورده باشند، این سال نیت دارند که با استفاده از نوهای تخمی سرحاصل و گذراندن کارهای تجربوی و اگرتکنیکی حجم حاصل را به 240 سنتنر رسانند. سال گذشته 20 مارت 2018 همگی 30% میدان‌های کشتی کارتوشکای بروقتی گذرانده شده است و خلاص. حالا که 20 مارت ما باید البته کار کردی اولین کارتوشکا را گذرانیم و اگر حرارت هوا از 26-27 گراد زیاد شود این لونده بندی متشکلانه نگذشته، برعکس شکلش نمودش ویران میشه، چون که اون لونده نمیبندد. در مجموع این سال خواجگی‌های کشاورزی شهر و دهاتی پنجکند در میدان 5000 گکتار کشتی کارتوشکا انجام میدهند که عین حال بیش از 12000 تن تخمی نوهای سرحاصل در انبارهای خواجگی‌ها ذخیره کرده شدند. استعمال نوشاکی پاستیفات سپیرتی در هندوستان سبب مرگ زیاده از 100 نفر شد. در شهر ریو د ژانیرو برزیل 13 سیلوباداز از طرف کارمندان مقامات انتظامی محو گردید. شرح خبرها از خارج مملکت. در штати Вашингтони штатҳои муттаҳидаи Америка бӯрони барфӣ боиси бебарқии зиёда аз 50000 аҳолӣ гардид. дар фурудгоҳҳои штати мазкур аз номусоиди вазъи ҳаво парвози ҳавопаймоҳо ба зиёда аз 100 хатсайр қатъ гардид. аз бӯрони барфӣ бештар минтақаи Сиэтл зарар дид. решакан шудани дарахтони зиёд ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо монеъ шудааст. дар робита ба барфу сардӣ дар штати Вашингтон ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. дар қисми шимолии Чили аз боришот ва обхезӣ 6 нафар ҳалок шуда, даҳо каси дигар зарар диданд. офати табиӣ бештар ба музофоти Эллоа,
тарапка, антофагаста ва атакама зарар расондааст. вобаста ба ин дар музофотҳои мазкур ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. дар минтақаи атакама туғёни об беш аз 100 манзили истиқоматиро хароб кард. кормандони хадамоти наҷодиҳӣ сокинон ва сайёҳонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. ҳукуматдорони Чили фаъолияти 3 конро муваққатан қатъ намуданд. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар яке аз коргоҳи нонпазии шаҳри Лиони Франсия таркиш рух дода баъдан сӯхтор сар зад. дар натиҷа 2 нафар аз ҷумла як кӯдак ба ҳалокат расида 4 каси дигар маҷрӯҳ шуд. пас аз таркиш дар коргоҳи нонпазӣ ки дар ошёнаи якуми бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, сӯхтор дар муддати кӯтоҳ ба ошёнаҳои болои бино паҳн гардид. кормандони хадамоти оташнишонӣ сокинонро ба ҷойҳои бехавф кушонда, бо сипарӣ шудани чанд соат сӯхторро хомӯш намуданд. сабабҳои рух додани таркиш ва сар задани сӯхтор муайян нест. дар қисми ҷанубии Зеландияи нав сӯхтори беш аз 1000 идома дорад. алангаи оташ зиёда аз 2000 гектар майдони ҷангалро фаро гирифтааст. кормандори хадамоти наҷодии ҳазорон нафар сокинонро ба ҷойҳои бехавф кушонданд. ба паҳн гардидани сӯхтори беш аз 1000 гармии ҳаво ва вазиши шамол боис шудааст. барои хомӯш намудани сӯхтори ҷангал кормандони хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. дар соҳилҳои қисми ҷанубии Австралия тӯфон ва боришот сабаби обхезӣ гардид. бар асари офати табиӣ садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. дар робита ба ин кормандони хадамоти наҷодиҳӣ сокинони зери хатари офати табиӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. тӯфон дарахтони зиёдро решакан карда ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид намуд. офати табиӣ ҳамчунин сабаби бебарқии аҳолии чанд минтақа шудааст. барои омӯзиш ва аз худнамоии забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забонҳои русӣ ва англисӣ дар марказҳои забономӯзӣ, коллеҷҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёна бояд шароити зарурӣ фароҳам оварда шавад. ин тадбирҳо имкон медиҳанд ки барномаҳои соҳавӣ дар самти аз худнамоии забонҳои хориҷӣ дар амал татбиқ гардад. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Ёвон. омӯзиши забонҳои хориҷӣ таҳти назорати хоси ҳукумати мамлакат қарор дошта, бо ин мақсад барномаҳои ҷиддӣ қабул шуданд ки дар заминаи он муассисаҳои таҳсилоти оливу миёнаи махсус, коллеҷу гимназияҳо ва муассисаҳои таълимӣ ба азхудкунии забонҳо машғул мешаванд. дар коллеҷи технологии фарматсевтии ноҳияи Ёвон дар заминаи амалӣ намудани барномаи мазкур омӯзиши 2-3 забони хориҷӣ хуб роҳандозӣ шудааст. забондонӣ малакаву маҳорати донишҷӯ ва тахассуси ӯро ба маротиб баланд мебардорад. махсусан дар соҳаи дорусозӣ омӯзиши забонҳои англисиву лотинӣ хеле зарур аст. роҳбарияти коллеҷи технологии фарматсевтии ноҳияи Ёвон муҳимияти масъаларо ба инобат гирифта ҳарчи бештар донишҷӯёнро ба забондонӣ ҷалб мекунад. дар муассисаи мо 8 нафар омӯзгорон аз ин фанҳо дарс мегӯянд ки ҳамаи омӯзгорон бо таҳсилоти олии касбӣ, дараҷаи тахассуси олии касбӣ, яъне мутахассиси дараҷаи олӣ мебошанд. ба донишҷӯён аз ин фанҳои таълимӣ дарс мегӯянд ва инчунин баъд аз машғулиятҳои дарсӣ дар нимаи дуюми рӯз аз рӯи ин фанҳо дарсҳои иловагӣ ташкил карда шудааст ки донишҷӯён пайваста ба забономӯзӣ худи донишҷӯён шавқ доранд ба ин фанҳо. дар коллеҷи тиббӣ низ имконот барои азхуд кардани забонҳои хориҷӣ мусоид аст. коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон бо таҷҳизоти навтарини таълимӣ, адабиёт, китобҳои дарсӣ ва дигар воситаҳои таълими муосир таъмин карда шудааст. тавре роҳбарияти коллеҷи тиббӣ изҳор доштанд барои донишҷӯён ва хоҳишмандони забонҳои хориҷӣ берун аз дарсҳо низ курсҳои иловагиро ташкил намуданд. дар коллеҷи мо дар 3 соат дарсҳои забони англисӣ ва 3 соат дарсҳои забони русӣ ба таври иловагӣ гирифта мешавад. мо аз ин суханони пешвои миллат хеле шод ҳастем ва кӯшиш мекунем ки забони англисӣ ва забони русиро омӯзем ва омодагии комил бинем барои ояндаи кишвари азизи худамон. дар ҳама муассисаҳои таълимии ноҳияи Ёвон низ донистани забони хориҷӣ аз вазифаҳои масъули бахши маорифи ноҳия дониста мешавад. муҳассилини ноҳия ҳам дар раванди машғулият ва ҳам дар марказҳои забономӯзии маркази ноҳия аз омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ бархурдор мегарданд. айни замон дар муассисаҳои таълимии ноҳия 167 нафар омӯзгорони забони русӣ, 121 нафар омӯзгорони забони англисӣ фаъолият намуда истоданд. дар соли таҳсили равон бо мақсади бозомӯзӣ ва баландбардоштани савияи дониши омӯзгорони фанҳои забони русӣ ва англисӣ, 50 нафар омӯзгорони фанҳои забони хориҷӣ
ба курсҳои такмили ихтисос ҷалб карда шуданд. айни замон дар масоили таълимии ноҳия 72 синф кабинотҳои фаннӣ фаъолият доранд. дар замони ҷаҳонишавӣ ва гуфтугӯи тамаддунҳо бояд расму оин ва фарҳанги миллӣ ҳифз карда шавад, вале то имрӯз ҳастанд нафароне ки ба фарҳанги бегона рӯй меоваранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. ҳар қавму миллат вобаста ба фарҳанг ва тамаддуни хеш маданияти либоспӯшии худро дорад. миллати тоҷик низ бо фарҳанги бою пурғановати худ чандин солаҳо боз асолати худро гум накардааст ва имрӯз он арзиши бузурги миллӣ маҳсуб меёбад. фарҳанг ва тарғиби либоси миллӣ барои насли оянда аҳамияти хоса дорад. имрӯз ҷомеаи ҷаҳон миллати тоҷикро дар баробари фарҳанги пурғановат инчунин бо либоси миллӣ аз қабили атласу адрас ва чакан мешиносанд. вале аз чӣ бошад ки занону духтарони тоҷик ба пӯшидани либосҳои хус ба фарҳанги бегона майл доранд? масъалаи либоси занон ки ҷузъе аз фарҳанги миллати тоҷикро дар бар мегирад, солҳои охир ба зуҳуроти нав рӯбарӯ шуда бонувонро ба тарғиби фарҳанги бегона рӯ оварданд ки ин боиси таассуф аст. либоси миллӣ воқеан ҳам муаррифгари миллат аст. аз ҳамин сабаб либосҳое ки имрӯз акнун ҷои либоси миллии моро гирифтааст ё ки як ҳаракати гирифтан дорад, дар сатҳи хеле пасти сифат аслан қарор дорад ки ина мегӯянд бо номи синтетик. аз ҷиҳати тиббӣ ҳам барои фарзандони мо, барои мо зараровар аст он чиз, ягон манфиат надорад. дар гузаштаи мо, дар анъанаи либоспӯшииму урфу одатҳои мо дар ягон ҷо зикр нашудааст ки дар тобистони тамӯз, дар тобистони гарм зану духтарҳои мо бо як либоси сиёҳе ки аз нохуни по то фарқи сарашон печонда аст худашонро азоб дода ҳамин либоса ба бар кунанд. ҳеҷ иртиботе надорад ба суннати мо, ба анъанаи мо ягон иртиботе надорад. имрӯз ҳам дар деҳоти мо, дар кӯҳистони мо, момоҳои мо, бибиҳои мо, модарҳои мо либосҳое ба бар мекунанд, либосе мепӯшанд ки ҳаваси одам мебиёд. пӯшидани сари либоси миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан мо донишҷӯён, ин хеле нақши муҳим мебозад, чунки мо вақте ки ба конференсияҳо ё ин ки ба донишгоҳ меоем бояд дар тан либоси шинам ва миллӣ бошад. нарасидани мутахассис бошад аз мушкилоти дигар маҳсуб меёбад. ин дар ҳолест ки аз соли 2008 маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон таъсис ёфтааст ва ҳоло шумораи филиалҳои он ба 34 адад расидааст. шумораи таълимгирандагони курсҳои дузандагӣ аз қабили гилембофӣ, атласбофӣ ва ғайраҳо 12 000 нафарро дар бар мегирад. яъне имрӯз талабот бо мутахассисони соҳаи дузандагӣ қонеъ мешавад, аммо арзиши хизматрасонӣ барои духти як либоси занона ва арзиши хариди он гарон аст. ба барнамудани либоси миллӣ арҷ гузоштан ба арзишҳои фарҳангӣ ибратбахш мебошад. бинандаҳои гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъда ошно хоҳем кард. саломат бошед.